саёҳат машғулияти писандидаи сартосариву фароғатӣ ва ҳатто гуфтан мумкин аст ки тарзи ҳаёти солиму устувор аст. вале муносибати инсон бо табиат ҳамеша ташвишовар буд. оё саёҳат кардан бе расонидани зарар ба табиат мумкин аст? бале, ин экотуризм аст. иттиҳоди байналмилалии экотуризм сайёҳии экологиро чун сайёҳати пурмасъулият дар табиат маънидод менамояд, ки ҳифзи муҳити зист ва беҳтарсозии солимии аҳолиро таъмин месозад. фонди умумиҷаҳонии табиати вуҳуш сохтори фаъолияти экотуризмро чунин шарҳ медиҳад: экотуризм сайёҳат ба минтақаҳои табиии дастнорас бо мақсади бардоштани таъссуроти бой аз табиати ғанӣ ва фарҳангу таърих аст, ки дар ин баробар низоми ҳастии табиатро вайрон накарда, шароитҳои мусоидро ҷиҳати баландбардории иқтисодиёти мардумони маҳаллӣ ва ҳифзи муҳити зисту сарватҳои табиӣ муҳайё месозад. акнун ба 10 ёддошти экосайёҳ таваҷҷӯҳ мекунем. 1. ҳамеша осебпазирии сайёраамон заминро дар хотир доред. сайёраамон хеле осебпазир аст. алоқамандӣ миёни олами набототу ҳайвонот ва умуман низоми ҳастии табиат ниҳоят нозук аст. онро метавон осон вайрон кард, аммо барқарорсозии он ниҳоят душвор аст. 2. аз худ ягон нишона дар табиат нагузоред ва бо худ танҳо расмҳои хотиравиро баред. партобҳои ҳамарӯза ва бо онҳо чӣ бояд кард ба як мушкилоти ҷаҳонии экологӣ табдил ёфтааст. пластика як ҷузъи ҷудонопазирии зиндагии инсон гардид, дар ҳоле ки вақти пӯсиши он асрҳост. партобро ба табиат напартоед, бо худ гиред ва дар ҷойҳои махсус муайян барои коркардӣ дубора диҳед. инчунин дарахтону растаниҳоро безарорият нашиканед ва хонаҳои ҳайвонотро вайрон накунед. гулҳои зиёдеро низ бемақсад начинед, зеро онҳо низ як ҷузъи табиатанд. 3. ҳамеша кӯшиш кунед ки бо пайроҳаҳои муайяншуда равед. пайроҳаҳо ба мисли осори изи онҳоест ки пештар аз он ҷо гузашта буданд. пайроҳаҳо гӯё аз аввал ҷузъи экосистема буданд, зеро дар канори чунин пайроҳаҳо майсаҳои худрӯе месабзанд, ки онҳоро ба назар намоён мегардонанд. кӯшиш кунед ки боиси пайдоиши чунин роҳҳои нав нагардед. онҳо бе ин ҳам хеле зиёданд. 4. табиате ки шумо дар он саёҳат мекунед дуруст омӯзед. география ва фарҳанги маҳалро пос доред. ба дилхоҳ мамлакат сафар намуда фаромӯш насозед ки шумо он ҷо меҳмонед. шумо барои он омадед ки сайру тамошо кунед ва омӯзед. 5. дар муомила бо мардуми маҳаллӣ арҷгузор бошед. онҳоеро ки ин ҷо асрҳо бо зиндагии осуда доранд эҳтиром кунед. 6. ҳамеша ва дар ҳама ҷо кӯшиш кунед ки ҳомии табиат бошед. ҳифзи муҳити зист ва таъсироти камтарин ба табиат набояд танҳо дар вақти сайёҳат ва экспедитсияҳо зоҳир шавад. 7. ҳеҷ гоҳ маҳсулоти корхонаҳоеро ки ба табиат зарари зиёд мерасонанд харидорӣ накунед. ба фурӯшандагони молу маҳсулот метавон ба тавассути низоми харид таъсир расонд, зеро харидории мо истеъмолкунандагон пешравии чунин ширкатҳо ва касротшавии экосистема маънидод мешавад.